салом алейкум дӯстон, баротарон ва тамошобини ҳамешаи канали мо ҳама каса дӯстони азиз хушомадед ба шабака. Дар навори имрӯза якчанд намуди мошинҳои беҳтарини бо нархи арзонро қабул кардем ки пешкаши шумо мегардонем. Дастгирии канали моро фаромӯш накунед. Аз ҳаматон хоҳиш, касоне ки меҳмон ҳастанд, подписатсия кунед ва лайк монданро фаромӯш накунед дӯстон. ва касоне ки мошин, хона, замин, квартирасие ки барои фурӯш дошта бошад, ҳатман дар номерҳои 925 064 42 дӯстон занг бизанед. Мо реклама дар ин моҳи шарифи Рамазон то охири моҳи шарифи Рамазона бепул кардагем ки ройгон баҳри шумо, баҳри обунашини канали худам ба якта лайк ва подписатсия метавонед реклама мекунед. Шимона дӯстони азиз, дастгирии канали моро фаромӯш накунед. дар навори имрӯза матабулло каморӣ кардагем трактор, мошинҳои беҳтарин қабул кардагем ва тамошо кунед дӯстон, ҳаловат баред, тамошои бофароғат. дастгирии шумо пешрафти канали мост дӯстон. Якдунаи лайкро зер кунед, видеоро бошад тамошо кунед. дӯстон, касоне ки мехоҳанд сарҳади Қазоқистонро гузарад, пас ба компания Ака Аҳлиддин муроҷиат кунед. иншоаллоҳ бе ягон мушкилӣ мебарад ва меорад. аз метро Теоплистан ва метро Анино ва метро Алхово мебарад. касоне ки аз номи канали мо Насим Деҷей гап занад, мардҳоро 500 рубл скидка ва занҳо, модарону хоҳаронро бошад 1000 рубл скидка мекунад. муроҷиат кунед, аз номи канали мо салом расонед. компания Ака Аҳлиддин дар хизмати мову шумо. дӯстони азиз, дар навори имрӯза якто трактори фурӯшӣ рӯй кардагем ки срочна фурӯшия мега, тличкаш қатӣ ва чизили ҳамаш қатӣ. мақсад ки мефурӯшад трактори МТЗ 80 дар шаҳри Бохтар қарор дорад, дар ноҳияи Киров қарор дорад. нархша 80 000 сом мега. касоне ки аз номи канали мо Насим Деҷей гап занад, бо муомилаи хуб мекунад, арзон ҳам мекунад. касоне ки тракторхар бошад, дӯстони азиз, касоне ки харидор ане бошад, дар ҳамин номерҳо занг бизанед. имо WhatsApp кор мекунад. занг бизанед, маълумоти пуррашро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дар навори имрӯза якто мотоблоки фурӯшӣ рӯй кардагем ки барои деҳқононро бениҳоят зарур мебошад. дӯстони азиз, ҳамаш мега комплект, мақсад ки ҳамаш ҳастад: жатка, плуг, фрезер, культиватсия, присеп, алиш мешавад мега. мақсад ҳамаш ҳастад, қоидави алиш мешавад ба ягон Opel Caravan. нархш агар ки нарх қати мақсад бошад, нархш 27 000 сомон дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. маълумоти пуррашро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, як бародармон самакаи фурӯшӣ дошта бошад дар шаҳри Москва будааст. бародаро срочно мега фурӯшия дар ҳолати хуб қарор дорад. мақсад ки зарядиш аҷоиботай, ҳамаш қоидавия мега. худам нав хаridагишон 15 000 рублш мега. дар метро Волгоградс мега қарор дорад. дӯстони азиз, нархша 15 000 рубл мега. номерҳои соҳибаш дар экранҳои шумо гузошта шуда. занг бизанед дӯстони азиз, мегӯяд ба любой ҷои мақсад метро доставкаш бесплатняй. занг бизанед, иншоаллоҳ ки муомилаи хуб мекунад ва мега ки дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳамаш қоидавиян, ба Bluetooth қади кор мекунад. программаша мақсад скачат мекунед, ҳамаш қоидавияй. занг бизанед дӯстон, аз номи канали мо Насим Деҷей салом расонед. дӯстони азиз, дастгирии канали моро фаромӯш накунед. якдонаи лайки бепулар бигузоред. аз ҳаматон хоҳиш, подписатсия кунед. меҳмон ҳастанд, одамое ки меҳмон ҳастанд, мегузарем ба мошини навбатӣ. мошинҳо бениҳоят арзон шудаганд. Opel Astra J соли барояш 1998, объем мотораш 1.6, коробка передачаи механика, сӯзишҳои бензин, газ. мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад ва қарор дорад дар тарафҳои Гисар будааст. дӯстон, муомилат дорад. нархша 40 000 сомон мега. номерҳо барои тамос 977 35 97 97. дӯстони азиз, ба ҳамин номерҳо занг бизанед. маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. мошин мега нахалон кор мекунад, краска талаб нестай, аҷоиботай. занг бизанед дӯстон, маълумоташро аз худаш дастрас кунед. ва мегузарем дӯстони азиз ба мошини навбатӣ. дастгирии канали моро фаромӯш накунед. яктои дигар Opel Astra J дар кузофи седан ки ҳолаташ состоянияш беҳтаринай. соли барояш 1999, объем мотораш ДВД, коробкаш механика, сӯзишҳои бензини, газ. мошин мега дар ҳолати беҳтарин қарор дорад.
қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстон нархша 63000 сомон мегӯяд. номерҳо барои тамос 909 09 06 63. дӯстон ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстон азиз, касоне ки мошини фурӯшӣ дошта бошад барои реклама кардан, дар ин моҳи шарифи рамазон мо рекламаро ройгон кардагием. занг бизанед, иншоалло ки мо бепул мошини шуморо реклама мекунем. ва мегузарем ба мошини навбатии дӯстони азиз Opel Vectra S. соли барояш 2008 объем мотораш 1.8, коробка механика. дӯстони азиз, сӯзишҳои бензини холия мега мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, яксола ҳуҷҷат ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстон нархша 52000 сомон мега. номерҳо барои тамос дар рӯи каналҳои шумо. дӯстони азиз, занг бизанед, маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. 007 55 44 42. ба ҳамин рақамҳо дӯстон муроҷиат кунед, маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. лайк монданро фаромӯш накунед. обязательно меҳмон ҳастед, лайкҳоро фаромӯш намекунед. дӯстони азиз, мошини навбатии мо дар навор имрӯза Starex мебошад. Honda Starex соли барояш 2004, объем мотораш 2.2, коробка передачи механика, сӯзишҳои дизел. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дар шаҳри Душанбе таксӣ мезанад. дӯстон нархша 35000 сомон мега. касоне ки мега харида мебошад, занг бизанед, қадри ҷои кораш мақсад занг бизанед, мо падаркаш мекунем. ҷои корша мақсад хубай адуши кор мекунӣ. номерҳо барои тамос 910 11 90 20. дӯстон ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед, маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед. касоне ки меҳмон ҳастанд, ҳатман подписатсия кунед, зеро ин ки аз видеои нави мо ҳама рӯза бохабар мебошад. мошини навбатии мо Mercedes E-класс соли барояш 2000, объем мотори 2.3, коробкаш механика, сӯзишҳои бензин, газ. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша дӯстон 72000 сомон мега. маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дастрас кунед. 980 88 87 58. дӯстон ба ҳамин рақам муроҷиат кунед, маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. мегузарем ба мошини навбат. якта дига барои камбағалакор якта Vectra ёфтагием ки нархаш арзонай. Opel Vectra A соли барояш 1991, объем мотораш 1.8, коробкаш механика, сӯзишҳои гази холия. дӯстон сӯзишҳо мега гази холӣ мехӯрад, бензин намехӯрад, фақат газ мехӯрад. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нархша дӯстон 10000 сомон мега. ҳуҷҷат мега надорад, мақсад ки аддушияй мотораш чоткияй. дӯстон маълумоти бештарро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, дар навори имрӯза якчандо BMW тройка қабул кардем ки бениҳоят саста, яъне хубай бо нархи арзоне барои камбағалоро ёфтагием ки навистагӣ буданд ки подписчикои ту фақат BMW мехоҳанд. анака гӯш кунед, подписатсия кунед, лайк монданро фаромӯш накунед. BMW тройка соли барояш 1995, объем мотораш 1.8, коробкаш механика, сӯзишҳои бензин холия, газа дидагӣ нестай. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша дӯстони азиз 30000 сомон мега. занг бизанед, маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирии канали моро фаромӯш накунед.
дӯстони азиз, дар навори имрӯза як том BMW бениҳоят нархш арзоне ки нархи 20,000 сомон аст. Бародарони азиз, BMW тройка ки бисёриҳо нависта дар комментар ки подписчикҳо бисёр BMW мехоҳанд. Барои ҳамин хотир ман BMW-ро бисёр кардем. Дӯстони азиз, BMW тройка соли барошад 1999, объём мотораш 1 литр, коробкаш механикай, фурӯшҳои бензин, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола тонировка, дар тарафҳои рашт будааст. Дӯстон, нархша 20,000 сомон мега. Бародаро, номерҳо барои тамос 919 04 55 70. Дӯстони азиз, занг бизанед, соҳиб шавед, маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, касоне ки лайкҳоро монда бошанд, подписат карда бошанд, ҳазор раҳмати калом. Барои дастгирии беҳтаринтон аз ҳар яки шумо миннатдор ҳастам. Дастгирии шумо ман миннатдор ҳастам. Дастгирии шумо пешравии мост. Хайр то видеоҳои оянда. Худованд нигаҳбонтон бошад.